7 میلیون سیم-کارте ки ширкатҳои мобилии Тоҷикистон ба муштарионашон фурӯхтаанд, бояд соҳибони он мушаххас ва аз нав ба қайд гирифта шаванд. Парлумони Тоҷикистон тарҳи тағйиру иловаҳо ба қонун дар бораи алоқаи барқиро ба ин мазмун тасвиб кард. Муштарионе ки дар зарфи як сол аз қайди дубора намегузаранд, аз сим-корти худ маҳрум мешаванд. мо ани хабарга ҳастем ки дар дасти бисёр гурӯҳҳои террористӣ баъди шахсоне ки ба қочоқи маводи мухаддир машғул ҳастанд дар марз ба Афғонистон ки онҷо антеннаҳо хуб кор мекунанд, истифода бурда метавонанд, бештар аз сим-кортҳои мо истифода мебаранд. соҳибони ҳамин телефонҳое ки дар ҳамон дасти ҳамин гурӯҳҳои нашаҷару террористӣ ҳастанд мо ҷустуҷӯ мекунем. дар ягон ширкати мобилӣ ба номи касе ба қайд гирифта шудагӣ нест. яъне як низом як тартиб нест фурӯши сим-кортҳо. қарори маҷлиси намояндагон қабул шуд. қонуни нав хариду фурӯши сим-кортҳоро ҳам тағйир медиҳад. ширкатҳои мобилӣ ё афродеро ки ба фурӯши сим-кортҳои ғайрирасмӣ машғуланд, ба ҷавобгарӣ мекашанд. ҳукумати кишвар тартиби аз нав ба қайдгирии сим-картҳоро таҳия дорад ва эълон хоҳад кард. ба бовари вакилон, қонуни ҷадид масъулияти ширкатҳои мобилиро бештар хоҳад кард. дар бисёр ташкилотҳое ки оиди ҳамин кортҳои барқӣ ба мардум хизмат мерасонанд, муносибати хунукназарона мавҷуд аст ки ин муносибати хунукназарона боиси ба вуҷуд омадани ҳар гуна офатҳо гарданаш мумкин аст. мо бояд дар вақти қабул кардани ҳамин қонун ин масъалаҳоро низ ба назари эътибор гирем ки то ки ба муштарионе ки мо мисlan зарари моддӣ нарасонанд. то як соли пеш дар хиёбонҳои шаҳрҳои Тоҷикистон бидуни шиноснома хариди сим-корт имконпазир буд. Як нафар метавонист якчанд сим-корт дошта бошад. ҳоло ҳам як нафар метавонад бо шиносномаи ҳар каси дигар соҳиби сим-корт шавад. Ни одна из компаний не хочет, не хотела бы. ягон ширкат намехоҳад ки сим-корташ ғайрирасмӣ ва беном берун шавад. дар ин ҷо дилер ё афроди алоҳида аст ки барои пулкоркунӣ даҳҳо сим-кортро ба номи худ аз ширкатҳои мобилӣ харида, баъдан онро бо роҳҳои ғайрирасмӣ ба фурӯш мегузоранд. мо бо ин бетартибиҳо мубориза мебарем ва шӯъбаҳои махсус дар ширкатҳои мобилӣ ҳам дар ин самт кор мекунанд, аммо гирифтани пешироҳи он мушкил аст. Да, с этим мы боремся. тасмими нави ҳукумат барои танзими бозори фурӯши сим-корт шояд аз як нигоҳ ба ширкатҳо кӯмак кунад, аммо аз сӯи дигар гуфта мешавад, ин иқдом кору харҷи ширкатҳои мобилиро зиёд хоҳад кард. бархурди мардум ба тасвиби қонуни нав гуногун аст. аз ҷумла мехоҳанд ки сим-корт дар ивази пешниҳоди шиноснома фурӯхта шавад. من تا حالا سیم-карта мегафонро истифода бурда истодам. با фамилияи худам ба номи худам. ман фикр мекунам ки ин барои ман беҳтар аст, чунки ман бо шиноснома гирифтам ва ҳангоми гум кардани сим-картам бошад ё маҳкам шуданаш чизе бошад, ман ба ширкати Мегафон Тоҷикистон муроҷиат мекунам ва онҳо ба ман кӯмаки худро мерасонанд. Есть же вот сейчас группировки тоже разные, и они тоже могут... бале ҳастанд баъзе аз гурӯҳҳои террористӣ ки гашту гузор намуда аз якчанд сим-корт истифода мебаранд. На самом деле имеют несколько сим-карт, которые действительно есть группировки. аз нав ба қайд гирифтани сим-кортҳо дилерҳо ё фурӯшандаҳои сим-кортро нигарон кардааст. харидорони сим-корт ба андешаи онҳо акнун камтар хоҳанд шуд. ина мехай мебиёяд, например, ягон бача хати ягон вай харидор мебиёяд, хай на паспорт надорад, паспорти ҷураш хати мегирад, ҳа баъд вай одам бояд равад компания айсария бод регистрация кунад, баъд ҳам хеле проблема бисёр мешавад, ба бисёрио намераванд, например сим-карта мепартоянд. ин фикри ман ки ҳамин вай мешавад, чӣ хегум кори мо қин мешавад. то тобистони имсол 11 миллиону 600 ҳазор сим-корти ширкатҳои мобилӣ фурӯхта шудаанд. аз ин ҳисоб ҳамагӣ 6 миллиону 400 ҳазораш фаъол буд.